тамом добавить, чидоз добавить мешава. Ва бародарҷоно узри бисёр бахшиш брат. Зангим задан рости гап ба ҷои бикишим ҷиқ кидам ки дига аккаунт омад. ҳеҷ гап не. Берӯзҷон, саволи асосӣ ман медонӣ чунин аст. бо сардории ин ва дар куҷо Абдурозик тамрини худро давом рости гап ози қати додари хидм машкайсай, додари баг ҷудаистай брат. Ва қати муин маслиҳат ки муин хичам чи бояд бипара брат 15 бой дора ва зали динамида иншоалло қати муин брат. Ҳамин чира рӯзу чизлоро аниқ мекунам, баъд бигем тренировка чи лагерша сар мекунем. Машаалло. Муин қати гап загем мақсад тайёрш мекунам ва ягон спарринг партнёрҳои че нихда 16-17 килоара миёрем, ғамш додан мегирем, фаҳмидӣ брат. Агар аниқ шавад. беҳтарин. баъд Абдурозик ягон хел духтур мегзара, ягон хел чӣ мегӯянд ша ба тарзи урусӣ. брат, мо рости гап недавна мо бояд ра личени мекардем, гуфтем яки гармони рост ай чи ҳисобай, рости гап гармони рости ё 0% фаҳмидӣ брат. Гармони ростшо 0%, а так организмшон 100% на коғаздош да даст. Ман рости гап Абдурозик да даверенес дорум. ҳама ҳисдош 100% организмшам 100% ягон дард надора, ягон ҳама 100% бошим. Фулай. Абдурозик полни фулай. Машаалло. Пешакӣ мегзанемш барои ки ира ай духтур мо пасанд мегзанем, так как и фарзанди бигем як мо да амонат айда, фарзанди дига касай да дасти мо амонат ва саломатии мо да беҳад муҳим. фаҳмо берӯзҷон. Ва 5 рӯз пас Тамаев пеши Хасбула мерава бигем, уна ҳазбик мега да и ами хелайда ами ма хиёл кардам ки мо худмон то камхелем ки ам хеле буда да переписка дига гапая даоҷа мега ки ма мебурам михели мекунам а так оташ наемона шайхонашон бубура, фаҳмидӣ? Проблема ҳамия ки мо амоз метонем, ма амоз мегум ки ман қати кон дорам, мебурам як ба як не ки отам наемонам бубурам. фаҳмо. баъд як саволи дига пайдо шуд, ту гуфтӣ ки дархости маблағ гонорара ва ё пурсидестиян, дуруст? 1 миллион. ҳамин гонорара ҳамин спонсор якҷо пайдо мешавад ё ки спонсорҳои ово айвал спонсорҳои худмон ай худмон не иҷа бародарои тоҷикам баромадаистанд. мақсад мо как никто намерем, мо мерем аэропорта 222 қати мегиран, он 20 қат мегиран, он ози мо ба ду шиво партофтагием, гуфтагием ки гӯш кунен, ӯ спонсор ёфтан, гонорар ёфтан и проблемаи шумоай. Шумо моро даъват мекунед, мо мием одамчатона мезанем мерем душанбе. А так спонсор ёфтани да гардани ӯай бародар, фаҳмидӣ? Ва тоҷикои худмонам баромадааст ки мо организоват кунем, мо ташкилиш кунем, фаҳмидӣ брат? мо яъне ки ҳамин гонорар меёвад. баъд иҷа ози Мансур Нигматов баромадааст ки намедонам ки гуфташа мега 1 миллион Хасбула да метем, 1 миллион Абдурозик да то што ҳамин бой нашава. Мо гуфтем бе проблема бо агар хе бе бой сумон бутан чӣ ба ки не намебурем. ҳатто агар духтуро ҳар душтагӯянд мумкин е марҳамат бироянд як озмоӣ кунанд. Ура ман намедонам не ки ида любой чи мумкин е брат. Любой чи ҳамин веси худашда мумкин е ша. Ҳамин ранги май просто майда ки беришиш тамом. фаҳмо. Берӯзҷон охирон савол метим та сурудҳои нав тару тоза ба наздикӣ интизор шудем, барое ки ман бисёр мухлиси ту ҳастам, гӯш мекунам шеъротам, ман ниҳоят маҳқула шеърот. Зинда бошӣ брат, ака инами бигем ами санъат и чиз ма да хоб бияй ма рост гап ганда шу мебинам гап байни худмон ами санъат ами сура ака ма фақат мегум да интервюмо ма чикорейба ма ака нами и сус ягон куча да кучаги мо хед ВИДИОХОИ худмон надорем ва неки санъат худаш беҳтарин чизай ба чӣ хотир ки я
خیلی که اوتای مرا اول میگفتن که این مرا میگفتن که این بچه فلانیه هزی اوتای مرا در لبو جو بینن میگن اوتای بارونای و این بارون مرا یا فخرای و انشالله که پروژه های با قوت بگیم چیزای موشنی که بگیم معرفی کنه خیلی که رپ توجیکا توقع توجیکو گوش نکنن خیلی که ما اوت امینه ما گوش میکنیم خطیا هم بفهمیم که کیف میکنیم میخوایم که هم خیلی با مو اورو میبریم با مو استیل با مو چیتکا و اکثریت همین رپروی که بگیم باتل میکنن اسم میکنن همش مکتب من و انشالله که ای پیش همش برات ماشاءالله موفقیت به تو به ملت سربلند تاجیک به هم موفقیت تمنا دارم و گپی اساسی ما تاجیکان به پیش تاجیکستان به پیش زنده باشی برات زنده باشی علاقه داریم یگان چیزی بنویس خداحافظ